Ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчикои канали Таҷик Строй. Дар навори имрӯза инаи материала атласа масалан ният дорам, ки алфа мақсади намира мо якум бор задем. Хеле ютуба кофтум, масалан як касам ҳалол нафар то ёд гирифтум, ки хуни ҷигар шудум заданша. Материал атласа ин ҳами чизай, ин ҳами чизай, як сатилиш 500 сомона. Ина барои сар кардан бародаро хубуш ки аввал як хат кашид беҳтар, агар танбалӣ накунӣ. Масалан як мемонӣ ята ба ҳамон материали худаш хат мекашӣ, чтоб направлента гум накунӣ. Мемонӣ зиёдтиёша мегирем. Мақсад баъд ина щёткара ки тар кардӣ, рафтӣ я направление стараться кунӣ, ки аввал қумош қати хоб кунӣ, щёткара ба шикамаш бикашӣ. Мақсад моро гуфтам, ки ҳами щётка қати меша ки тиёр меша, гап дурӯғ. Аккурат аввал мекашиш, полный расчёт мегирӣ, расчёт мегирӣ. Мақсад аввал пураш мекунӣ. Ира мешавад, ки ростакиро ҳам бизани гулша, ҳамин янимаш базебтар меяд иншоалло. Ки пеш аз задан обязательно грунтовка дора, бародаро, грунтовкаша мезанӣ худаш. Ҳай само собой любой декоративка грунтовка дора. Пурш мекунем, пур дальше иҷози камтар места, як чанд дақиқа места, як чанд дақиқа места, дальше задан мегирем. Дальше стараться кунем ҳами қумуро хоб кунем. Масалан қуму бояд қуму хӯро. Масалан агар камтар ихе каши, уже нест мекунӣ, гул дода наметавонӣ. Ҷое ки холӣ мемонад, иха чиз мекунӣ. Ҷое ки сафед сафед ягон ҷо мемонад, хубтар буда. Моро гуфтан, ки ҳамин материал ба мақсад грунтовкара цвети ҳамон сафеди худаш буда, ки ҳамин хубтар агар под цвети ҳамин мекардем, хубтар мешид. Мақсад чи шуд? Нигоҳ кунед, мақсад дидем, ҳамин ҷое ки ғавс мемонад, параи қати бута ҷо метӣ да нохе ҷо метӣ барои гул буромадан. Ҷои пурша зидча мегирӣ, як 3 минут истоди, камтара хиргир шид, щёткара нукша бирасм нарасм, мақсад сахт намерасам. Нохари нохари мақсад мегирӣ. Мақсад то ҳамин чизҳоро ки мо хит кардем, хеле азоб кардем, хеле вақт гирифт. Ҳамин чиз навори ҳалол набуд дар ютуб, хостем, ки барои ҳамин навор кунем, партоем. Бародаро, камтар беставодем. Ҷое ки камтар агар зиёдтӣ меяд, чӣ меяд, ман чӣ кардамша? Мақсад оба мегирӣ, оба мегирӣ, тар мекунӣ, щёткара хушрӯ богашта, обша метровӣ, интаре зиёдтиёш ки хушу мегирада, щётка хушу медавад. Боя бурга тар мекунӣ, нохали хушу обша меҷафӣ, мегирӣ, ки мақсад об данаи материал безеб нашавад. Мешавад атлас. Боқӣ дар амони Аллоҳ, Аллоҳ нигаҳбон. Тамоша, бародаро, подписаться, лайка аётон набуред.